ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин мошиниҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Astra рӯй кардаги 309 зур солои нав ваз нива астае ки хонда дӯстон аз хондаҳои астае хонда ва астае мерседесои сечка объёмни D+ ҳастае ваз 21011 советски 309 зур мерседесои 600 астае азиз ва астае ваз 2107 астае Opel Sedan астае Toyota Camry да астае бо нархи арзон ва астае Daewoo Tico ки бо нархи арзон ва дигар мошино астае. дӯстон азиз, шумо чизе ки барои реклама кардан бошад, барои дар рақамои болобудаи намида рӯй кунем ва реклама мекунем. ва кадоми шумо ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме дар комментария нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. ва курси имзо 12250 навор ҳисоб мекунем. маромад рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra астае баъдро ки дар кузифи хетчбек соли бори 2004 сол сӯзишфурӯш газ, бензин, газ ярачорам дорад. объём мотори 1.6 простой, коробкаш механикаи сайстари мошин бадрон бе ниҳоят тоза беҳтарин ҳолатаи мошин умуман такси гаштаги мошин як даст гаштагӣ. мошин кондитсионер, электропакет, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига, баллон нав, ходовой 100%. мошин мегӯяд бе ниҳоят мегӯяд тоза. дӯстони азиз, нархи мошина мегӯяд 74000 астае бо муомила дорад. мошин баъдро боз мегӯем ки 2004 сол астае. гази евро4, мотор простой, ҳамаш кор мекунад. баллон пачка, диска, писка, ҳуҷҷат 5 моҳ, қоидавӣ. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак. нарх 74 савдо муомилааш дар назди капоти мошин. якумаш рақамҳои TCL, Tojikiston 94, Чига пайваст дорад. дуюмаш рақамҳои Россия, дасти ахираш 66, имо WhatsApp пайваст дорад. мошин мегӯяд бе ниҳоят мегӯяд тоза, ягон расход дораги такси гаштагӣ нестае. маранд муомила мешавад. дигар маълумотша гирем. мегзарем ба деюми мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz 600 астае баъдро ки соли бори 1995 сӯзишвореш бензин, объём мотораш 4 литра, коробкаш автоматаи сайстари мошин бадрон чоткае. мошин мақсад ки мошинои мақсад ки хеле зури бадае. оинаҳош диққавата аст, яъне мошино бардро мошине ки безконечне мошин я умра мошин сайстани зурае. объёми калон. дӯстон азиз, коробкаш автомат аст, мотор мегӯяд беҳтарин ҳолат дае. коробка 80 аст, 4 та баллон нав аст. дӯстон азиз, кожни салонае. хоб 4 дискавои фасод. нархи мошин 65000 аст бо муомила мешавад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. вариантҳои алишам ҳастае. ягон мошинои Opel Sedan, хетчбек, ягон мошиное ки мисол аи арзонтар бошад, болои Mountain мешавад, яъне ки алиши вариант дорад. илтимос фақат одамони харидор ёки одамоне ки алиш мекардагӣ. маромад кадомтон ки мехаред ёки алиш мекунед, рақамҳои Мегафон, Вавилон ва Билайн сета рақамҳои соҳибшонае. мошин дар шаҳри Бохтар 65000 метавонед. дигар маълумоти пурраша аз ин рақамҳо гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ваз нива астае баъдро ки мошини кам гаштагӣ ва якдаста соли бори 1986 сӯзишвореш бензини холӣ, объём мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. пробеги ҳамин мошин ҳамагӣ 56000 пробег дорад ки мошин вапше кам гаштагӣ аст. мошина як дедай кардагиае. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад. баллон миёна ходовой дорад. дӯстон азиз, мошина қариб ки ҳамаи запчастош қариб ки бисёрш айхудаш заводской астае. запчаст оли алиш кардаги мошин дар хона хоба мега бисёр. мошин якдаста пробегиш 56000 дӯстон азиз, 56000. ва дӯстон азиз, фақат ҳамин расходаш ҳамин камтар краска талаб аст ва як бампер, як оинаш я лабовоиш камтар трещина надорад. ҳамин хел корае. масъул лабовой ва камтар краска талаб ҳамеша хоин мекунед, нахоин ҳамин хел ҳай карда мегарден. нархи мошин 23000 аст бо арзон ҳам мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи ғарб дае ки тарафи Рашда. хоб маромад рақамош аст, кадомтон ки мехаред ай 23000 бо муомила ва савдо мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки Honda Servi. соли бори 1998 сӯзишвореш бензини холӣ, объём мотораш 2 литр, коробка автомат, сайстани мошин мегӯяд созае. мошин баллон 90%, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. дӯстон азиз,
мошин алиша мешад. Мошин газам мега дора неки часпондаги нест, газшам нав овардаги мега неки на часпондем, агар кадоме ки нарх навош агар соз туғра газшам қатиш метиям. мошин салон тозак, балон нав дӯстон азиз, хоб ҳуҷҷат 8 моҳи дига мошин ҳолати хуби техникида қарор дорад. хоб нархи мошина мега 35000 мегем, бо муомила мешавад камтар дига ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда, яъне ки ноҳияи шаҳри Тузда. нархи 35000 муомила дорад. якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 71, дуюмаш рақамҳои TCL дастии ахираш 30 WhatsApp дорад. Honda Servi, яъне ки нои мошин Honda Servi. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ агар хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмидан, марама занг занед, бештар маълумотша гирен. ва шумодам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша, марамат рӯй кунем, мо реклама карда мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мерседесҳои Benz C-класс аст. баъд ки сечка биёмни элеганти американка дӯстон азиз D+ ҳам меган, яъне ки аҳамада зури зуруш ҳамин аст. соли 2006 сол аст ки суифреш бензини холӣ объем мотораш 2 литр, коробка автомата, сайстани мошин мегад бен тоза. мошин абагрев сидени, яъне дӯстон азиз чувствителни дожди дора, худаш автоматически мисал борон зана худаш ашоткош кор мекунад. ҳуҷҷатош мега 7 моҳи дига. кожни салон, автопилот, люки шишагӣ, 4 электропакет дорад, дӯстон азиз 4 электропакет, лифтам дорад. хоб ACS ҳам дорад дӯстон азиз, кондитсионерам кор мекунад, спорт дорад, 4 балон пачка, масла нав алиш кардаги, антифриз нав алиш кардаги, кожни салон ҳамаш опшн ҳаст. мошин полни фула мега американкаи якум сорчае. нархи мошина мега 86000 мегем, камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километрда. нархи мошин 86 та муомила мешавад. мошин нархаш арзанда бен арзонае. промои рақамҳои соҳибшудаги рақамҳои мегафона кор мекунад. кадоме шумо ки мехарем метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои бештар гиред. мошин ҳамаи намуд навратора дора американкаи тоза. кадоме ки суми налист дошта бошад, маъмулан мошинчаро рафта аз пеш бинен, қайди соҳибшон муомила кунен. баъд дӯстон азиз ногуфта навам ки шумо агар ҳамхари мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки боша барои реклама кардан, маъмулан номеримо дар аввали видео аст, метавонед рӯй кунен, мо ҳам хел реклама карда мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21011 ҳаст. баъд ки мошинои советски молодежни ВАЗ 21011. соли 2006-1973 суифреш бензини холӣ, объем мотораш 1 литри простой экономни, дӯстон азиз 1 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, як нав ҳуҷҷат кардаги аст, 4 дискаҳои молодежни фас онак задаги аст. балоншам ҳолати кория аст. инам хали светаи мошин чотка 4 диска балон яксола ҳуҷҷат. нархи мошина мега 10000 мегем, бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Иёвон. 10000 сомон аст, бо муомилаи хуба мега дорад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон ахираш 96 дасти Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия дасти ахираш 04 WhatsApp дорад. кадоме шумо ҳамхари мошинои ВАЗ 21011 ки лозим бошад, нархаш 10000 бо савдо муомила мега дорад. дӯстон азиз, кадоме то ки мехарем бештар маълумотша гирем, фақат лайкора гузори фаромӯш навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 мошинои советски молодежни срочно. соли 2006-2003 сол суифреш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега беҳтарин ҳолат. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи июни 2024 яке ҳуҷҷат дорад. балоншан среден дӯстон азиз, мошинча инам хали светай, балонои средни, дискаҳои простой дӯстон азиз ва нархи мошини сумаки 17000 сомон аст, бо муомила арзон мешавад ва алишам меша ягон мошиное ки мақсад ки ягон Opel хетчбек ягон мошин боша болоиш, яъне ки сумметем алишам мешавад. дӯстон азиз опшин варианти алиши дорад, ягон Opel мақсад Opel сидана хетчбек мақсад мақсад ки вариантитона пешниҳод кунем болоиш сумме дода, агар алиши дошта бошен алиш мекунам. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт, яъне ки ғарбда қарор дорад. дӯстон азиз Раштда мақсад 17000 бо савдо дорад. якумаш рақамҳои дасти Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp дорад. кадоме шумо ки мехарем алиш мекунед, дига маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен марама. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ.
Toyota Camry 2 бадроки гибрида не камтар кор дорад. Соли бори 2008 сол сӯзишвораш гибрид, объем мотораш 2.4 литр, коробка автомат. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин полни худ мега фулан яки мақсади бампери пешаш камтар кор дорад ва барошам хеле сарапина дорад. Мошин камтар мақсади косметический расход дорад. Кондиционер, электропакет ҳамаи намуд комфорта дорад. Мошин гибрида нарша мега 76 та мега бо муомилаи хуби яне ки мешавад. Агар харидор бошен савдо дорад. Ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 2008 сол гибрид 2.4 коробка автомат. Рақамошон билайни соҳибшон. Кадоми шумо ки мехарен, агар харидори аниқ бошен, бештар маълумотро аз ҳамин рақамҳо гиред дӯстон азиз. Шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромадро мекунем, мо реклама мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем бар наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Tico срочно. Соли бори 1995 сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотори 0.8 литр, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ҳуҷҷат, балон средни, 4 диска мошинча созад. Нархи мошин 10 000 сомон аст, бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. 10 000 савдош дар назди капоти мошин, рақамош аст Вавилон. Кадоми шумо ки мехарем, бештари маълумотро аз ҳамин рақамҳо гиред дӯстон азиз. Дӯстон азиз, шумо аз кадом маркаи мошин лозим аст, аз кадом территория, аз кадом шаҳр, аз кадом нарх, аз кадом мақсад ки сайти бошад, дар комментария нависед. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо видео карда ба шумо пешкаш мекунем. Фақат шумо лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифи седан светои мақсади олучагӣ, дӯстон азиз, вишноӣ. Соли бори 1993 сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литри простой, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ. Мошин мега солона ҳуҷҷат дорад, дӯстон азиз. Мотор мега нав кардагӣ, салон чихор, дискаҳои простой. Мошин мега созай 93 солай, мотор нав кардагӣ, дӯстон азиз, ҳуҷҷатам дорад. Нархи мошина мега 17 000 мегем, бо муомила мекунем мега соҳибаш ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 17 000 мега омада аз пеш бинем, мошин махотон шид, савдо мешавад. Тоқа суми холи алиш палиш намешавад мошин, шаҳри Қурғунтепа. Ина рақамҳо мегафон шумо маромад занг занед. Дӯстон азиз, шумо дам чӣ мошин, хона, замин, квартира лозима, мақсад ки лозима нависед дар комментария меро пешкаш мекунем. Ва агар шумо ягон чизе ки барои реклама кардан бошад, сурат маълумот шуроӣ кунед, мо дар видео оянда реклама мекунем. Навори моро дар WhatsApp, имо, дигар сайтҳо падишаш кунед ва ин буд навори ки мо пешкаш додем то видеои оянда.